ассалому алайкум тамошобинони азиз, шумо дар шабакаи Азия қарор доред. Расо соати 22:00 шумо аз шабакаи мо метавонед бори дигар такроран филми Миллион то соли навро тамошо кунед. Расо соати 24:00 соли нави милодии 2020 фаро мерасад. Чӣ қадар ки аз меҳмонони студияи имрӯзаи мо шумо пай бурда истодаед, имрӯз тамоми созандагон ва иштирокдорони анамин филм дар студияи соли навии имрӯзаи мо қарор доранд. Ман бори дигар онҳоро ба шумо шинос мекунам, албатта зери кафкӯбиҳои ҳамаи шумо. Бахтиёрҷон Қудратов, коргардони филми Миллион то соли нав. Далерҷон Баротов, танзимгар ва наворбардори филм. муаллифони сценария Шерзод Рӯзиев ва Далер Комилов. иҷрокунандагони нақшҳои асосӣ Ҷамил Камолов ва Фаррухҷон Сангинов. ва албатта дӯстони азиз, меҳмон аз шаҳраки Чашма. ман боз бояд бигӯям ки дар студияи хурдакаки мо на ҳама ғунҷиданд. ман мехоҳам ки ғоибона ба Мирзо Хуршед ташаккур гӯям. як бор дигар ғоибона қарсак мезанем. Мирзо Хуршед Ҳасанов боз ки будан онҷа, Дилангез Юсупов бори дигар барои Дилангез ва ҳамчунин Малоҳатхон Сараева будан ҳамроҳи мо. барои он кас ҳам ташаккур мегӯем ва Бахтиёрҷон Баҳридинӣ бори дигар. хулоса дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки имрӯз дар ин шоми пеш аз соли навӣ, пеш аз оғози филми Миллион то соли нав бо тамоми иштирокдорони анамин филм суҳбате ороста бошем. суҳбати ҷиддӣ не, барои ҳамин бачаҳо метавонед ки шӯхӣ кунед барои хандонидани тамошобинони азизи мо. хуб, якумин саволи барнома. ман мехоҳам фаҳмам ки дар урфият мегӯянд ки филми хубро мардум такрор ба такрор тамошо кардан мегиранд ва такроран тамошо кардани филм онҳоро дилгир намекунад. яъне ки 100 борам тамошо кунанд, масалан шавқовар аст. масалан филми Кавказская пленница, Ирония судьбы, ки ҳар соли нав аз шабакаҳои Россия тамошо мекунем. ба гумони шумо дӯстони азизам, ҳамин филми Миллион то соли нави моро ин сол такроран пеш аз соли нав мардум тамошо мекарда бошанд ё не? фикри шумо чӣ? албатта тамошо кардан лозим аст. лозим аст? мо маҷбур мекунем ки тамошо кунанд? хуб. акун бибинед, ин филмам назари манба ҳамчун анъана шуда нашуда кор ва чизҳои актуалӣ дорад. ҳар сол ҳамон чиз ҳаст. мисол дар он ҷо мандарин ҳар сол ҳаст. рамзи соли нав мандарин. аксияҳои ширкати азизӣ ҳар сол ҳастанд. рамзи соли нав. бонки Арванд, Коркадосян, боз соли нав Шерзод ҳар сол ку. ё хон шумо дига хемен. Не, ягон бор нашудааст ки нашудагиш. ҳар сол шудааст. шудааст. Фаррухҷон, тамошо мекунанд ё не? Кия? Миллион то соли нава. ها هیچ خبر رو بکیم البته تماشا میکنن فکرم چون در کوچه در هر جا بینندگان میگن که هر بار همین میلیون تا سال نو بینم خنده مدوسی هم میگن. یعنی که از خنده مردن این یک گپی لهجوی خوجندیو است. یعنی که همین خیلی خنده آور بود که قریب که مردن. خب باز کی جمیل جان شما توصیه میدید میگی همین فیلم باری دیگر باید تماشا کرد. برای چی؟ حتما تماشا کنید اون. якта гап аст. ҳамин соли нав территорияи юмора кино Миллион то соли нав тамошо накунтон агар соли нава қайд кардагӣ бой намештон. аз ин пас то 2110 ман ҳамиқа зиндагони кадам мехоҳам. ҳатман ҳар сол ин кинои тамошо кунтон. намедонам бо 20 части дигараш мебиромдагис худо хоҳад. фарз кунед онде якун соли 2110 филми Миллион то соли нав 150 ҷамил пиршудагӣ, ҳама пиршудагӣ. филм чӣ хел мешавад? ҳамин ҳама пир шуда бо як бори дигар Миллион то соли нав 1150 намедонам шавад агар пир шуда чӣ хел бозӣ мекунем? ман худам медонам неварам давида онда якта каронкатона гӯед гӯд тубамитиён месад. И дандон ромда мегӯяд. дандон валтида мебаравад. ман азга тиллогин бриллиантин дандона мемонаму ханд. вобаста аз он ки мо ҳама дар ҳамин филм иштирок доштем, гумон мекунам ки аз будани коргардони филм Бахтиёрҷон Қудратов якта қарсак занем. раҳмат. чува кам шуд Бахтиёр ба? якта гуфтид ку якта мешад. хуб, вобаста аз он ки Бахтиёрҷон ҳамиҷа ҳастанд ҳамроҳи мо. Бахтиёрҷон, шумо ба савол фарз кардем соли оянда филми Миллион то соли нав Оскар гирифт. ҳамин ҳар нафаре ки Оскар мегирад баромада саҳна ба назди микрофон ба як гапҳои
гапои даруни дилашангия мегӯяд. Ҳамин агар шумо оскара гирид агар шумо чӣ мегӯед? ҳамин якта гап мегӯям ки аниқ кинои мои дидагими шумо ҳамун комиссиява. агар далер ба сухан диҳанд, далер ту чӣ мегӯед? Rahmat Bonkarvan ki bilet Los Angeles bikron dodam. баротов ҳамроҳи бахтиёр қудратов албатта шумоям мебароед саҳнава. Ино гуфтанд ки аниқ шумо ҳамин филма дидед, то ми немеи. Шумо чӣ мегӯед? ман мумкин гӯям ки аммо ҷо шумо тӯй дидидми? мебахшиду як чизи нағза анивай кардид. ман ҳама тамошобиноям шаҳрвандои шаҳри хуҷандам. манам ҳамон чиза эҳсос кардам ки ҳамин баъди филми миллион то соли нав рӯи экран баромаданаш ба фикрам кори ҳамаро рафт. мана далер баротов аз тӯй гап задан ин маънои онро дорад ки тӯяшонам рафт. яъне ки филм таъсир кард. хуб ҷамил ҷон, агар шумо ҳам ҳамроҳи бахтиёр қудратову далер баротов саҳна мебаромадид, шумо чӣ мегуфтед? Как лучший актер, агар Оскар лучший, да, как лучший актер, агар ман ба Оскар тиям буд, ман мегуфтам ки ҳамин Оскар гирифтам як 3 сол Нью-Йорк ба арбакшона мегуфтам. якта чиз ҳамин мардум бисёр моҳо савол додошанд ки кай миллион то соли нав ду мебурод. бисёр саволи мо. чунки ин савол худатон баде. ин савол манбаям ҳамаваямда яку якта худман намонтонда вақти қайниги Khani muharakatanda. Ssenariyш tayyor. тайёр. Навистаги. Мо танҳо камтар маблағ пойда истодем ки ҳамун филмро ба сабт гирем. хуб бо ки вақт чӣ хел пешравӣ шуд баъди ҳамун филм? масалан бахтиёр ҷон, шумо бо чӣ пешравӣ шуд? мо мисол қатиб баротов далерҷон мо баъд аз ҳамин филма ба навор гирифтани мо дар Америка рафта омадем. ҳар дуто? Да. баротов ба дута пешравӣ шуда, шумо бо якта? ҳа ку. ино ба ҳам тӯи ҳам Америка, шумо бо якта Америка? ҳа ичи мо хурсанд. фаррухҷон, ту ба чӣ хел пешравӣ шуд? ман инҳои гуселонтам пешравӣ амин ки Америка рафтам. Шаҳри Гӯстонов диги аэропорт рафт диги. не агар ба шӯхӣ, бешӯхӣ ва ба шӯхӣ, ним ҷиддию ним шӯхӣ, ту ба чӣ пешравӣ шуд? худо, ман ҳамин сол пешравӣ шуд, рости гап намедонам ин кино таъсир кардми ё патенти кушодагим мебудаст. рости гап ман ҳамин сол барандагӣ мекардагӣ будаму, лекин суруд хондана сар кардам. Якбора ҳофизива гузаштам. якбора ҳофизива гузаштам. ҳамин пешравии ман ки ман як направлении худам навба кошта. лекин наз авозат наз. Авозам наз. авозат наз. мардум рақс мебарод. мавзӯъҳошам наза. Конечно. Хиёлам мегӯям хе тахаллус худам биёрам, ҳамон ба ёрдам титонам ичи. Тахаллус? Ма гуфтам ку Шерзоди Бузургмеҳр. Нормально. хуб марҳамат, ҳозир ба поддерживаем. бек зӯр рафтасам, имоҷ Шерзодбек. Шерзодбеки Бузургмеҳр. Сразу Қимат Шерзод бо ин шундос меохӣ? қимат меши, ябора JM майка боша бромда надар. Бӯи қимат шудам ва туш нажа карда 10-ум, 11-ум, 12-ум, 13-ум, 14-ум ряда билет набурад. хуб ба филми миллион то соли нав бармегардем. дӯстони азиз, ман медонам ки ҳамин тамошобинони мо, онҳое ки филми миллион то соли нав тамошо карданд, саволашон бисёр буд, бисёр ва бисёр. Бениҳоят мана саволашон шабакаи YouTube ба мо ин филма гузоштем. унҷоям бисёр ҳамин шарҳҳо бисёр буд, комментариҳо бисёр буд, пешниҳодҳо бисёр буд. ва ҳамчунин шаби гузашта Шерзодҷон дар канали инстаграми худаш як муроҷиатро нашр кард. аз рӯи анамун муроҷиат бисёр тамошобинон, яъне ки мухлисони Шерзод Рӯзиев ва мухлисони территорияи Юмора ва филми миллион то соли нав ба мо бисёр савол доданд. биёед ин лаҳза ҳанамун саволҳоро мехонему, ба ҳамин саволҳо ҷавоб медиҳем, барои он ки мухлисони мо аз мо ҳамин чизро интизор ҳастанд. Якум ҷо асосан ин кайба дуюм қисми филмро сабт мекунем буд. Саволи аз ҳама бисёр медиҳанд. Баҳодур Хоҷа гуфтани як мана шахс савол доданд ки барои чӣ духтари Ҷамил Тахирович бо автобус мегарданд? ин саволро бисёри одамо медиҳанд. хуб марҳамат, барои чӣ ин коргардон боям дахл дорад, муаллифони сценариҳоям дахл дорад, барои чӣ Ҷамил Тахирович шахси аз ҳама бойтарини шаҳри Хуҷанд, лекин духтарашон автобус катӣ мегардад. давайте ададошон мепурсим сразу. Ҷамил Тахирович, ман шуморо мегӯям барои чӣ духтари ман автобус ки мегардад. барои он ки духтари ман худам бо хоксор. духтари ман баъд пулёи мана
русиш бигӯем агар камтар признавать намекунад. барои чӣ шумо ҳамин кардитон ки духтари ҷамил тахирович автобус ба гашта баъд шеҳрзод кутӣ вомехӯрад? хатоги мо ки мо ҳамун даркорӣ ҷойро сабт накардем. дар он ҷо як ҷош буд ки аз пушти автобус ёрдамчии ҷамил тахирович боз як мошини қимат рафта наждакор буд ки як бор ҳамун мошин бе таклиф карда наждакор буд ки азбасе ки Дилноза ин духтаре ки хоксор вай аз пулои аз бойгарии падараш даст киштааст. барои ҳамин мо нишон додам ҳамун кадра мо сабт карда натонастем. агар вай автобус ки намегашт шеҳрзод ки вол намехӯрд кино намешуд. барои ҳамин агар хоҳедтон ки ишқу муҳаббати худатонро дарёфт кунитон бештар автобус кати гардитон. як автобус биҳам шинтон. Фаруқ ҷон шумо ҷим шидед. алё бува хонанга гуфте ки калон гавзанад хутара гӯш киришнад гуфтеги майлаш мо суханам метим шумо бемалол агар фикратон пайдо шуд алишерҷон далерҷон марамат. хуб саволи навбатӣ набошад. хуб давом метем. инак алиш дефис леон савол медиҳанд ки саволи бисёр аҷоиб нақс аз чӣ ҳамин худи филм ташкил кардани филм сар шуд? чӣ хел мо ҳама мо шинос шудем ҷамъ шудем? хуб анами савол ба марҳамат ҷавоб медиҳем. ки сар мекунад? в принципе мо ҳама мо ошнои кӯна но чӣ хел кино саршудагӣ ҳамаш ба айбдор ҳамин одам то есть Далер Баротов моҳи ноябр мо иштек будем студии Далерҷон ба Далерҷон як 2 сол боз сара гарам мекунанд ки ягон кино сёмка кунем. соли нав ба ман гуфтам хорошо шумо кор мекунед мегӯям розӣ шудан бепул кстати вот бепул ман сразу Далерҷон ба телефон кардам сразу шахсои бепуло эсб омада бепул кор мекунад ким бепул кор мекунад телефон кардам мана Далерҷон хеба худо ниятатон барасонда телефона мондаму сразу баротов ба занг задаму шумо маст немед агар не ман тайёр гуфтам шуд шумо тайёр бошед агар асосиш яко сабдин кори асалама вазни барои ҳамин манам гифтаму сони эстафетаи шеҳрзод ба вақте бепул кор мекунад телефон кардам шеҳрзод ба сос партофтам шеҳрзод ман ба занг зад бепул не шеҳрзод кади гап зидем шеҳрзодам гуфт ки бисёр кори нағз мешад биё менависим кино гуфтам зур ман якта чизашка ҳайрон ҷамила чӣ хел розӣ кардитон ҷамила чӣ хел розӣ кардитон ҷамил худама боз кунам майлаш мегуфт асосан ман боям ҳамин чӣ хел кино омдагиш офис ба какабична мо ғун бешим якта монда офисо мо ҳай катабон ба номаш ҳама ҷо омдим гуфтим ки як кино гирем чӣ хел кино гирем чӣ хел кино гирем территория юморе баъд доштим яксолинаш чӣ хел образо буд гуфтим якта ҳамун соланда образи знаменитика ки ҳозир ба исёқам сали бо знамените гапад ба миллион буд гуфтиму ё ҳамун гапад ба миллиона ёнса қӯш мекунем гуфтим номи кино бурафт сони миллион ҳамун давранда ку ҳама ядергиш ба 2 миллион хел буд сони исходя по-моему агар гирим агар ин образа сали دیگه چیزش نانیمامی کمتر کینو موجود بود تغییر یابند دیگه خیمش سری من میدونم که لحظه هایی که با فیلم داخل نشدن لحظه هایی که پسی کادر بودن بسیار بودن و بیایید حالا یک لحظه رو تماشا میکنیم که لحظه ای که شما از خنده خودتون داشته نتوانستید بودن همین لحظه بود مرحمت منظور شما میگردم Далерҷон ҳам ту яба беҳнин чизе шуд нормально мегарда баччо шер хондам мегирад ҳамна какра ҷан киям бронда биё майнаш خوب شد است لیکن یک چیز گم چیز خیلی میشد من این ابشینی میکنم من نشون میدم این تو براوت تو براوی ما شما سراز بداره хорошо خرابده شد کاندر اینو را بود все
خانه کسی نکن تو خنده که دوست خانه کسی همه نه آخه ما سیگار برو نگیریم چی شد دوست من خنده که دوست مالا زن نمیو شپالوق کده ریزی که تو سریازش با؟ تو سریازش با؟ تو سریازش با؟ شدی نه نرمالی اکو خانه کسی نمان یا تو نپرانتوسی نه خانه کسی نمان Hayallik. Zeme khandi tsakni na parada. Chokni. Rebi dekho. Ego dinna khanda koydu. Дарёному коню зубы. Амиджа, он сказал, братцы. Chokni. Dalir. Kırışka. Yine kan. Пури перепорки, море böyle singeli. اگه ما پدر و مادرت خونه و مهمانی دیدیم با Bırak böyle bırak dostum. میدانم خیلی که در عرفیت میگویم با چقدر رو کرفت به نگاه کرده ادوشت کینو در حقیقت دوستان عزیز خنده یک چیزی است که خنده بیاد اگر باید جانور داشته نمیشد. وقتی فیلم می، وقتی کینو می، وقتی نمایش می، مثلا در حالت‌های خنده سخت آمدگیش یکدیگر چخیل شما آرام میکنید. یکی حقیقتا سخت دو خنده وای بیاد. گوید شما و یابا بیاد ادا ده و کاپید ادا من همین احساس کردم که خنده آمده است چخیل شما آرام کی شما آرام میکرد. نگاه کنید یک تا سلوک شدگی بود وای به پارلمان وای به شیمی سیام کوسی موجود دیرکتری پارلمان صابرجان تخیرویچ شتیان من براتر شیرزاد ای بارم یک تا گپام دو گفتن جاکو بوده خیلی میدادو جمیل تخیرویچ بارم باید بسنم جمیل تخیرویچ لیلک اگر باید با دینوده وای کنات انا میخواید دینوده اگر باید با اپایا شوید لیلکچی زده جمیل تخیرویچ سنارینده نیست که بارم هم ایمپرویزاسیون در اون زده است ده ما اونجا یا برای تو فقط خیده سیکیم لیلکچه سال پیری باش نازکش نیمیشه همین واه من امیسیونش دیم بارم میبیادو جمیل تحفیریش گدو واه ادو اخیرش براتف کیم اسپاکوید میکرد مایه براتف سونی آخرانده صابرجان تحفیریش گوش که تو ما خونو برافتنم در کپوره سخانده شد همه با ویش اجایی باش بیرون به دلیر کمیلوف کدی Bakhtiyorako ko'chanda chizay maslahat qilsam qo'ydi. Men уже oxirgi siyom qilsam, "Iho, go'sh kundali, chiqib yashadgi." Avozim bo'lsa unja mova. Ahama, bebin kinonda uzr guftona burdum. Ahama man chizi sax xanda kedegim. Soat qarib 2 shab mo banki Arvandanda. Mizo Xurshid. این خوشبختی اوش نمیدونم می ماما صوتی دوی شبانده دوی شب ساعت هر شما فقط یک ساعت فرق کده میستاد با کنم لحظه خنده آور بود خونی عبدونده ششتیم 4 کس فاروق جان وای گفته نشان دکار درباره خیششان کدام خیشاش دکر چه خاله باشه تقاشم که امک بچه همسون چکشون گروباش فاروق به نگاه کاسیم من به نگاه مونت خانده من به نگاه مونت خانده یک 15 دوبل کدیم هم بود لیکن همه چیز به بلاک کپکی من بودن نه و کپکن نکین زور بود نکین هم تو اگر گیریدگر خاندوار نه هم توش به öykü benidegar razum ne min ve обычный çiz mizom این به علی شعر به نگاه میکنه خانده میکنه یکی یگان گاب نیست و پروست همین ustalıstü ayak dirgikedi mondaş و خنده چسبادگر کوچه хотя Мирзов кадранда нест ва вне кадра кадранда худи фарз кадим Фарух ё Алишер и от Амин тараф то есть вай ханда мекунад и
اینم بدون حاضر برای تماشا کنم همین لحظه‌های ما تیار کردیم دلیر جان همین لحظه یک بار تماشا میکنیم یک دو سه ایتا خیشم ماندارین اومده کدام خشب خولم بچه و کاش دخترشه شوش سالی نو به همه ماندارین بگیرن انا یک خیشم های همه آدم زن بده سولی نو ایتا خیشم ماندارین اومدگی وگون کی فهمتونه؟ اگر همشه فروشیم 1 میلیون ماندارین اومدگی چه نزدیک بودی تو نکی ها گنده نزدیک مو دبای شد کو سول شد کو خوله بچه به دوموت شه بودیش و گوش چه نزدیک بودی تو اما خیلی با تکست اوخی خوله بچه به دوموت شه و گوش بوجاش چه نزدیک بودی تو بخشیش میبخشتم یخته کپکای خواسی جانده با دوام میدیم دوستان عزیز شهرزاد برای چی تو جیم گپ نمیزنی جیم و این آغازی سر شد که اکو گام میزنم دی Gözgü tuç ve bolişte açık istiyor. Asri передача. Хой ёлки açık demiştim просто сали неудобно. بدون سوال با جواب میتیم نباشه دلیر جان Daler Boboyev. Agar همون میلیون حقیقتا به دست گیرید دست ما بیاد بود همون میلیون گرانده میدادیم ما یا نمی در حقیقتا در اگر حیاتی حقیقی باشد من تاش نمیدونم که ممکن این پریداچو ما سیام که نکنیم بود Да, мы уже اشتراک نکنیم بود Дубаянда бошим буда. من انا سوالم اگر شیرزاد حقیقتا همخلاق این به اگر یگان کس условия монанд буд ки шерзод то солинава 1 миллион сомонӣ ёфтан дар кор чӣ хел карда меёфтӣ دخترمو میتیم دخترش میتیاد باید دختر میداریم چی خیش دانش دکو Акала Анджелина Джоли 38 سالگیشده خواهد چون میکنی؟ نه نمیکردم این کار یکم برمان اپشتی دختر 1 میلیون وریاتلی من این آدم نمیدازم ما عقل سودا میکردم یکو تو گپ پخته نشه اگر نشود خیلی موبایل مثلا کلان نوی میدارم میگه بوتون نشود اگر دختر پور میگه پنجشنبه لوبایتش موبایلش من میدارم مثلا پنجشنبه همش پاد کنترلم Lekin panshanba گفتیم به نهایت یک صحنه خیلی شوق‌آور عجایب بود وقتی که این صحنه ده صحنه فاروق جان گفتاس مونده همه آدما گیدما و ایستاده است یعنی که همون جایی که رفتنش دکار همون مولی ایمپروویزاسیا شده بود то есть فاروق با من خودم گفته بودم که یعنی که یگان چیز کالات بیاد همجوره بازی کردن داریم همجاندا یک دوتا سه импровизационный ваҳо буд шӯхиҳо буд зӯр режиссёрский подход зӯр буд каллат бегон чиз биёд боз кадан гир оз мегӯям ба они импровизатсия ки чанда пирашки минашки хӯда брафтем бра оё будан дар ҳолати кор дар ҳангоми кор ҳолатҳое ки масалан ҳамон чиз дар сценарий набуд аммо чӣ хеле ки мегӯянд импровизатсия шуд ва чиз набуд лекин пайдо шуд ва чӣ нақш шуд саволи аҷоиб додагӣ ки ҳамин алишер дар давоми филм зиёда аз 30 бор акоҷон гуфтагӣ ҳамин дар сценарий нависта ҷод шуда буд ё ин ки ин импровизатсия гуфта савол додагӣ хуб ки ҷавоб мешавад алишер акоҷон алишер акоҷон rahmati kalon akajon savolaton ba просто чхефамонам инҷа мехе шуд ки ёнама баротов шитиам инҷанде ино фарқаш не инам кадре гиран шуд ха акоҷон ман аҳамиятан додагим не ман чист одоб ки гавсиямде одоби кӯчки не ага ҳамтуш бегирим ихи одам ҳай хуҷандамде не ман дирос такси бешинам ҳамихи акоҷон гуфте мана қабул кард мошинашон бешиштам хай яхте яко ман фанататон гуфт ما رحمت گفت فاروق سنگینیم شما با گپ نیست بعد چی شد؟ بعد چی نه خیلی
امریکا سینما کردیم این همش به خلاف ایمپروویزاسیون بود. کی شمولید چند بار اکوجان گفتی؟ 40 بار. نه کم گفتی دیگه. زیاده از 35 بار. زیاده از 35. یکی اهم همین برای من ایمپروویزاسیون کی من ایکو چخگم شما هم ایمپروویزاسیون هم سیتواسیونی برای سیونکا ایکو خیلی شدن از دارکور نبود. ما یولکا اومدیم دو تا چیز سیونکا دارم دارکور بود. یکتاش تبریکوتی شرکتی عزیزی. ما همه خیلی سلامت و آباد باشه. سلامت باشه آباد باشه. پشتی همونانده جمیل تخریش کالوش کپشانو پشتی مسافکی باز کرد. همه خیلی شما کو دعا کن. همه خیلی بول پشتی همونانده من یک مالی میبیم یولکا و تمام شد براتو штатифои мондан чироqa мондим ҳама тайёр оле бо даруни кино ва баротов реклама ҳам сёмка карданд кино бепул ку соли нав бепул не кино бепул соли нав падарка хирдан накор ку охир естественно як мали ҳама чиз тайёр кардим ҳама чиз тайёр ҳама тайёр меҳа анҷомои инҳо дуни хони абдунда пӯшта омдагӣ ва анҷома ҳамто расид тирт медарад як мали ҳамтонса як ду се гӯм чироқи ва ёлка трапи муд и далер хе ҷамил ҳозир из киное мегирем кадом кино азизи сёмкадан дакор далер ҳозир ду кино мегӯм ту ҷиними азизи шерзод ман наминам ман анҷом ки чихе мерам пеши светчима инаш омдад ман барада ман ҳозир рафта света даржонем и естественно образи ҷамил тахирича чиқ мепасу ман рафта мебошдим ҷуа филмҳунари сёмка шудост уҷа якта амақиштам ки ма бинёка сёмка шудост ба ногода перигард шон будаёна камтар нӯшидагӣ гӯем ту ма бинёка ҷамилака бачмашина ман бонду не ҳамту даргонид илтимос шати даргирдан фантан даргир шати даргонид экрани авеста даргир як мали аком меёвид мефта ҳозир бепроблем нигоҳ кунед шарақи ёлка шарақи даргир ҳамаи зӯр як мали азизи сёмка шудим аку нӯбати кино ҳамту нӯбати кино биёд бо равим уҷа агор светон диге куштан накор шумо ябор вай тутоин хӯру айза дост گفتن در کار بود پیشکی گفتن در کار بود کینو اما اون پیشکی مونده بود کردی انا کن جای ایمپروویزاسیونی درونی کینونگیش این سیتواسیونی بود که درونی کینونگیش انده جنگ دیدگی شما دو تا دید مرازو جنگ میتوند تماشابینا شما هم دیدگی باشتن دید مرازوی سرخو کبود دید مرازوی سرخو کبود جنگ کردن از در کار این همون جنده یک تا شوتکی که برای من نمیدونم برای شما چخیل самый популярный среди шуток внутри кино гӯем агар ҳамунҷанда эхе ҷанг мешаду мизо пеши миньён ба мебиёду инҷа ва туми главный мегӯ дига ва бо шефа ализе банана мегӯду бамбаске мизои занад ҳеҷ кас ина намедонист далер ачет духтара намезадаги ина бовар мекун томи бароту хесодям пуштамба умуман дар ҳамин филм бисёр ҷамил бисёр импровизатсия кардагӣ алишер бисёр импровизатсия кардагӣ фаруқ аз ҳама бисёр импровизатсия кардагӣ вақте ки ягон кадри алоҳидаи мо сабт мекунем фаруқ холиан албатта дасташ хорда меистад ягон чиза бозӣ карда меистад ё ягон чиза вай карда омда сразу ҳамун тасмакати бозӣ кардагиш ҳам импровизатсия ина навистан ман гоҳанба зӯра ҳамин гуфта ҳаққоне гуфт моҳо мо ханда кардем биёед то ҳамина кино мемонем гуфта умуман аз амо 100% умуман кинои мо документальный буд аку мо ҳамамо ӯй кардем ки рашоти мо мехоҳ буд ки киномо короткометраж намешад ну не в пределах 40 минут сонина колонка медражни шуд ямали баъде ки монтаж шуду ман шаби соли нав ина ҳама бифкирам ҳама хонашанд аз ширкати азия 2 соат кино 2 соат тамошо кардем ман колиштам фаруқ короткометражна мекунем гуфту як гапи ту ёдам омад ту гуфти ки мо баротов кати барои якум ба нишон додам филма кӯта кардем гуфти این سال نو به همین نو نشون هوای با که تاشدگی ما ماکسیمال جای به مزه شکفته یازه خودش فیلم 2 ساعت و 2 دقیقه بود چقدر کوتاه کردید اون 2 ساعت و 1 دقیقه شد از 1 ساعت و 59 minut شد точно 1 ساعت و 59 یعنی 2 دقیقه شو کوتاه کردید 2 دقیقه شو کوتاه 2 دقیقه شما معقول شده بردید اون شما الان بانک شده که کمون شگفتگی نکو جوی من به اکوجانی الشری یک چکان کردگی 2 بردیم 2
Dözütə Akojona burdicam. Dözütə Akojona burdimу soni yakta in xeshosha megotku daroz kade. Eva bütün kinoyu mazmunlaşın desketonu. Aro tamosha nakunamcha. Ozi film bütün digar shudagиш nemi? Ha, to bütün dige shud da. Xeshom nadarad va kino uje adod de. Ne butun shudigish ne no. Çanta oyla xafa meşa. خب ما ادامه میدیم دوستان عزیز. من خاطر رسان میکنم که رسا ساعت 22:00 شما از شبکه ما میتوانید باری دیگر تکرارا فیلمی میلیون تا سال نو رو تماشا کنید. خب دوستان عزیز، همه میدونند که همین فیلم میلیون تا سال نو در مهلت 25 روز به نوار گرفته شده است. در مهلت 25 روز فیلم نوار برداشتن این نمیدونم این یا قهرمانی یا که دیوانگی. بودن حالت هایی که مثلا режиссер тайёр, оператор тайёр, монтажёр тайёр, светорежиссер тайёр, но актёр тайёр не. Буде Михаил Азов? Актёр? Буд, конечно, Михаил Азов. Ако 25 روز ба актёрам тайёр шуданашон ба фикрам душвор. Да, моментҳо буд, но всё равно бачаҳо ҳамашон даста мегирифтан худошона. И естественно вай зӯр бозӣ мекардам. Текст аз хотир намебаромад? Мебаромад. Мебаромад буд. Кадом лаҳза буд? Кадом шояд ягон кас ёдаш биёрад? Амун хушбахтива сёмка кардик будем, Шерзод. Вақте ки туя Музаффар мезанад, амунҷоя вай амун гавзнаш дакор буд. Текст аёд нею саршавиш, именно нужно подать вая, масалан характери серьёзный додан дакор. Ханда кадам мегирад тош дошта метолад. Мирзо Хуршед. Да. Вақти сосиска хурдос кишана, ҳасибчое. Да. Расо сершо. Хушид мана. Ағай некин далерико нормально доктаги шумо вай. Мама ёдам анда ҳайд. Не текста айсаш мебаромад, ё дута калима якт када мегуфт. Амхе моменто буд. Ки Мирзо Хуршед? Музаффар инга амхе гуфтаг буд. Ҷамил анда буд махмад. Якта интересный момент буд. Мо кафе хони Абдува шитиму. Мирзо Хуршед штас ва калимаш нест, да, мун саҳнанда гапаш нест. Инҷо Фарух штас, ман штам, Далер штас. Ямари гавздоси мо ино ки монтаж кардим ку. Первый дубль идёт, Фарух тексти худаша мегӯяд, нашуд вай дубль. Второй дубль смотрим, якта гапи Фарух вай ба мегузарад. Мирзо худаш бигифтаги. Якта калимаша. Вай дубль нашуд, дуюм, саюм дубль, дутта шуд гапаш. Чорум дубль панчта, охири дубль ва тексти Фаруха Мирзо гуфтост. Мо ҳама мо ҷишту И маҷбурам он дубль мондим. Мумкин ки душон. Оҳиста гапи ин актёр секин гирифтост. Бисёр ханда мекардем. Асаби зеи мешуд. Асаби он ки сценарий менависим, азамако буквально шабаш менависим, пагашва алка бачо боз кардаш дакор. Мехоним ҳамун сценарий вақти боз кардагинде хандовар не. ҳамунҷи худаш ба импровизатсионна иваз мекардиму, ҳамуна боз ҳам хандовартар карда. Баъзе вақт худомон ҳам ханда кардем, мега боз далер ҷомоа медоштанд. Бас ханда накунитон 1 соат гум мешуда мехела. худашам филмам ҳамин ба фикрам дар майдони наворгирӣ бисёри чизо пухтатар мешавад. сценарий як чизу, лекин майдони наворгирӣ моям масалан филми деҳаи наваш ба навор гирифтагӣ, филми саргузашта ба навор гирифтагӣ, сценарий худашам мехонид хандаовар не, лекин боли корба, боли наворгирӣ пухтатар мешавад, хандаовартар мешавад. Ҳамин хеле мебахтор. Агар хоҳед бана бинем. Худи манам масъалаи сценарий гӯйдига як кас манамин тексти додим, манамин юк кардига ту наметонам. Лекин ман барои вай гуфтанам, ман аввал мазмунаши фаҳмиданам дакор ки ман зея мақсад, зея ман ҳамун чиза халқба фаҳмонданам дакор, ҳамуна фаҳмам ҳам шуд. Устинаш алабашад битон якбор ҳамин хел лаҳзаҳои тамошо мекунем. Марҳамат тамошобинони азиз. Акоҷон шудам ако. Мед акоҷон. Гап нест хоҷо. Рамад ако. Акоҷон ман нимаша шудам. Ман ако. Ҳа ако ҳамаш нормалми ако? Ако якта ашёлач. Аз дигар. Ҳа ако шудидми? Бо рафтим ако. Киҷо мерим ако? Ҳа акоҷон киҷо вай кунам. Ҳа ягон консертми ако. Ако ман фанататон Ғолибҷон Юсупов шумо нағзми ако даста қабид ако. Манга ҳамаи фанататон ако. Ихти ако ман шумо ако шинохтам. То чӣ ако шинохтам ако? Ман яшти. Яхти ако. Яхти ако. Шумо ҳам диритори юмра неми ако. Рома! О! Дига будаст.
چیکار ولی دارون سال اوقات یه ما منی بود که دیگه ولی خورنده نکشیدم حضور شو تو زرون خبر اگه بانانا یا دختر نگو یا دختر نگو یا یک دو سه Sony xondik. Nima duya tumron xondik. Давай. Boya bor goya bo. اینجا بیا بیا من شهرزاد رو Рава инже. По совместительству я звукач. Все звуки, которые вы слышите, это я держу. Благодаря моим плечам вы услышите. саволи навбатӣ. Хоб. Агар ба шумо имконият диҳанд агар кадом филмба кадом роля бозӣ мекунед? агар ман ҳамчун продюсер ман ба имкон диҳанд ки филми аватара продюсировать кунед гӯед агар ман албатта ҳамин филма продюсировать мекунам. Чунки шумо медонед ки вай аз ёда 1 миллиард гузаштига. ман рости гап филми кинои бригадаи калон шудагӣ калон шудагӣ гилангиде ҳамун кино ҳамаш беҳтаринаш ҳамун кино туя филми бригада тарбия кардагӣ ҳама хиёза ҳама мекунад ки ман сразу белие мегӯм гуфте лекин не вай на мӯш на рангам тӯр намеёд вайбе ҳамба пчолка пчолка хуб пчола не пчолка райони пчолки боз мекунад пчолка с жалком пчолка бо ки бо кадом нақша бозӣ мекард агар филми дигар бошад масалан ту кадом нақша бозӣ Ман хиёлам Тарзана боз кунам. барои чӣ махсус Тарзан? Тексташ кам, движение. Мегаштам ин дарафт. хай умад маймун шудан осон. ман ният дорам ки ягон кинои тарихӣ исторический кадом қаҳрамона шаяд мисол ман Калигула. ба Гектор мақом Гектор да Агар ман бошам агар якта нақши нав бо хиёлам айку ҳамин попробуй кунам худамон буд тарихи Темур Малика боз кунам буд чихел ҳамун ҳодисаҳо шудагӣ буд ҳамин кинои тарихӣ бисёр асту лекин ҳамин дар бори Темур Малик нест аст ҳамин хел набошад ман пешниҳодам далер Баротов Бахтиёр Қудратов қиссаи Темур Малика ба навор мегирем Темур Малика Ҷамилиҷон бозӣ мекунад Чингизхон Шерзод Некий вай очень странный Чингизхон мешад. Адарах мефрод. масали кино ва агар мана гӯйтам ман хиёлам роли Шаҳрухан кинои Шаҳрухан одами воқеӣ ва рол не одам ҳаст ва актёр актёр Вай ба фарқаш не, ако я с ним 2 года работаю. актёри Шаҳрухана кинои Любовь без слов чӯ гуфтагӣ навай гумку тексташ нест қариб фақат эмоция ки о молодец изтон прям авторитон якас бекор ки соис кор кидиги не стодашон якас агар туя ихтиёрат бошад агар кадом филма навор мегирӣ асосан мумкин филмҳои экшн бошад хиёлам офтоб меҳрбонӣ барам гӯед аниқтараш бахтирако аниқтараш формати актёри Джеки Чан манам хе формат экшн столча шиканӣ да трюки дармондагӣ мошин худа ту трюкаш да мешудам кстати кино якта трюка ино уже худашон ба вай кардагӣ применит кардагӣ кадома ман ихка австал типки қалд дига Не, анту нағалдыги вай алазиз содыги буд дастчики секи телечкада. и профессионализм я ҳамон лаҳзае ман махсус тамошо кардам ман гумон кардам ки ҳозир калаша ҳамон ба кружкаи болои столба истода не вай кала регулируй мешуд Не вай дастки беҳушудагӣ. вай худашам вай даст болонда уже вақте ки ту меғалти ҳама ҷо расслабит мешад и вот инҷу автоматически Не, садфой зӯр шудагӣ ино натурально не ки хуршед ман хе ғалтадаги
Daler. Kapilitsiya. Баротов. Глюкоза киштас. масъалаи актёрӣ гуфтагинда ман мехостам ба фикрам аз номи коллективи баҳчаҳо ба як шахс ронандаи маршруткаи такси 24 агар донтон ман одамам аз камбуди актёро як роль ба боз кардagi ба одамам шапка фурӯш агар мо донтон максимально истифода мебудим вақти одамое ки вақти мо мегаштагиям то есть максимально актёри бепуле мекофткон ну не без этого ба қавли гапоки вот мо аму шапка фурӯш гуфтем ки бозӣ кунед ва одам гуфт ки не ман бозӣ намекунам то есть шарм медорам наметавонам бозӣ карда мо действительно одаме ки шапка мефурӯхта буд и беним маршрутки шофири маршрутки истодан бозӣ мекунем ва одам с удовольствием то есть розӣ шудан и причём бениҳоят зӯр бозӣ кардам хушбахтӣ оли хушбахтӣ вай гуфтиму мирзо хуршед занг зафтан ки хушбахтӣ сари вақт авқотҳои гарм хӯроки бомазза гарм ба мо дастрас мекардан ва мо ягон бор дар вақти сабт гӯш намондагимон не ягон бор ки як сахна як локатсия то дуюм локатсия мо маршрутки мерафтим маршрутки ки ташкилоти такси 24 мова ташкил кардем буд раҳмату моҳова бениҳоят удобно буд то есть маршрутки коломба весь актёрский состав то есть технический состав анҷомо реквизит ҳамон ҳар як ҷое ки сёнку дар кор буд мо рафта бениҳоят сёнку бачаҳо медонед як чиз хотирам ба омад умуман ҳамин филме ки мо шумо ба навор гирифтем ин филм ғайриҳирфаӣ значит инсонҳое ки профессионали соҳаи кино нестанду лекин филма эҷод карда манзури тамошобинон кардан ва он нафароне ки масалан дар филм аввалаш ин ки худи шумо якумин бор масалан ҳамин таҷрибаи филмбардорӣ пайдо шуд дуюмаш ҳамон актёрое ки дар филм шумо истифода бурдитон ва ёям шаҳрвандои оддӣ масалан кие гӯем масалан зебунисо солиева ҳар нафар масалан шиноси худаш агар мушоҳида кунем агар камтарин агар зебонисо солиева бинандагони азиз медонтоме ки ширзодҷон будкано агар камтарак қобилияти актёрӣ дошта бошад ҳамон филмба даъват кардаги дуруст между прочим вай одам худаша бозӣ кардаги яъне ки яъне ки ман дар назар дорам ки вай одам коуч интегрального питания и коучи йога то есть ваё муаллими яъне ки дар воқеъ он кас муаллими йога шерзод анамин корое ки ту мекардӣ ку ин хел ҳамин аз куҷо пайдо шуд ту ин дар сценарий буд ҳамин корое ки шерзод дасташ кати аслаш ин чиз аз куҷо пайдо шудагӣ вақте ки мо шерзод кади мешитим оли кино набуд ин мегуфт ки ман баччама писарчама анхел када то есть гира кунад ё ягон настроенияш набошад амин чиз кади ва ин механдондам боз мекардам тои шерзод аз куҷо амин чиз пайдо шуд мо бачаҳо ки шидик будим ман нет дар бори оилава чӣ гап шуд оз гуфта метиҳам дек имрӯз чӣ ҳодиса шуд ҳар як кас ошнош мегӯяд ки манам мегуфтам нет мо ошно ку мо ошно ку ҳама мо ту гадам менефтастон як рӯз шитиям як рӯз шитиму хе бачаҳо боз дорам доштиям ки куҷонда хи гавози истодем ин модараш гузаштосиги буд хе боз када истода сони куҷо мери сони мактаб мерам гӯи амали модарашам ту даромаду манам шумо ки бозӣ кунам шуд прямо рехе дасташ манам шумо ки боз кунам гуфт манам шумо ки боз кунам ин урод ки боз دیگه اونجا خوشی شدگی فیلم با یعنی که بعد از همین істория گفتن که همین چیز پیدا شد همین چیز پیدا شد اصلا اینا Apkatkaj yakın teritoriya yumranışlığı بود ha Bromda şov talantfanda çekti şumo ilmi da ince ne yine историяш agar kampnut kuni ganda dur yak 5 sal shudagi Temur Malikovskadagi بود gözlüğü memur var ma vaqtda yakta chiz nishon medadam ki Delfin in daski man mo'jiza delfin بود Şerzod masa ne be Piyano delfin بود son این میگوید
Arkada boğuyorlar. خب тамошобинон азиз, ман бори дигар хотиррасон мекунам ки расо соати 22:00 аз шабакаи азия шумо филми «Миллион то соли навро» дубора ё ки такроран тамошо карда метавонед. Далелҷон Баротов, ман бохабар ҳастам ва аллакай ҳама бохабар ҳастам ки ҳамин филм дар муддати 25 рӯз сабту танзим шудааст. Чанд рӯзаш сабт барафт, чанд рӯзаш танзим ба? Марҳамат. 15 рӯзаш сабт барафт, 10 рӯзаш монтаж. Буданд ҳолатҳое ки ҳангоми наворгирӣ ё ки ҳангоми танзим ягон ҳолати хандаовар ё ки ҳолати ноговор буд ё ки намедонам ягон ҳолати аҷоиб рух дода буд ё не ҳангоми танзим? Агар танзимаш ин монтажан ко? Танзимаш ин монтаж. Монтаж досям ки кас надаро чон кас шумо. Не ҳамун вақтое ки танзим агар ачед нигоҳ кунем, ино ҳамун танзима 10 рӯз гуфтед, 10 рӯз штиги бошанд, ман як 5 рӯзи охириниш будам. تو داره میکشویده که جای مانتاژ میشه که چون تگی پا هم تو رد بول پور این دلیل برات بولی کلاویاتور و خال میرن اومدم گفت اومدید میگن روی هم تو اینتر جوان چی میگن بولی خوش با وک سپیس وک سپیس می چیز تو دست F1 F2 هم واشای اومدید می هم من اینجاش می چوالی شریخه گفتم میگن با کلاویاتور رو به چسبیدگی полный چسبیدگی так как кино экстремальный съемка шдиги буд сценарий пурраи қоғаз ба набуд ама монтаж ба азоб мекуштан ки Алишер Амин Мамед ба масалан чӣ гуфта нашда кор ё ин чӣ гуфта бо ама хеш деги ки якта камера ки съемка шдиги ко як дубл мегиран Алишер мегӯянд баъд аз ин ҷа кор ба мерем мегӯянд дуюм дубл ба кор ба мерем баъд аз ин ҷа саҳе баш ба куҷо рафтан дар این آدم و قیقی که این کدومیش مانه بود دلشر چی گفت؟ همین خیلی با قزخش چهارم بار میونید اگر میزا گفته سعی کرد. میزا تا تانسته رولی همه کشته. لیکن 10 روز به مونتاژ میکردی شما منو از tam به از منو نه تو. وای خونگیشون هم میدگی بودن دیگه. منو نه دلیل از آدمایی که توی دو دیگه یک ماه بعد مونتاژ کردی. 10 روز با یک ساعت نه چیزه. الا چندین تا دوبله کرده میشوده سو یک من ببینه. انا ببینه نمیشد کرده. سببش اوچریدن دکو. سببش دیگه چنده توی به پول میکنم و به اتویسینه کار میکنم. سخنی شرزدکو من گوشم رسید یک کامera ki o yakta kamera ki polni kinoyu biz Şu kamerayı unuttuk nişonda dostum. Amerika me kapandı bazı. Yakta kamera ki polni kino съемка шудеги, аз и не минутки полни кино, 2 сата кино якта камера ki съемка шуд, 20 минута передача дарбори кино, як ту се чор 5 камера ki пешреви ҳай пешреви. Хулас ман ҳамин хел хулоса ба омадосиям ки вақте ки хоҳиши зиёд ҳаст як кора кардан буд. Вақте ки командаи бепул кор мекардагӣ ҳаст, кор 25 рӯз ба ҷанбаст мешавад. Намехе. Дӯстони азиз, ҳамо действительно монда шудем 25 рӯз ба, лекин Баротов участкашон калон буд, яъне ки дута участка, ҳам оператор, ҳам монтажёр асаби амин, ин одам зарби ду монда шуд. Дуруст. Аввал кадом саҳнае ба навор гирифтитон? Кадом саҳнае аввал, рӯзи аввал ба навор гирифтитон? Кадом саҳнае рӯзи охир ба навор гирифтитон? Ман медонам ки мувофиқи ҳамун филм чӣ хеле ки мерад, ҳамин хел навор ба гирифтагӣ не. Не. Рӯзҳо дигар буданд. Амихлак, аму якум саҳнае ки амун мо сар кардем кинои гифтана, ин амун хонаи Шерзод буд, вақте ки амун асхоб хестанаш якум аз амун шуд, ҳама охиринаш ин дар хонаи Абду банкет. Ҳама амин заключительный саҳна амун хонаи Абду буд. Между прочим, бениҳоят калон вай буд. Саҳнаи калони дури дароз буд. Фарух импровизацияш дар дараҷаи баланд буд. Фарух бо як ҷои моменти нағзаш буд ки Фарухҷон як бачи шлападор буд ку папито мегуфта. бисёр он бачи ва ин кас бисёр чаққа мешудам ҳамун касба. ава арӯи сюжет набуд. яке аз ҷоҳои хушрӯйкардагии филма ҳамун ҷош ҳам импровизатсия хушрӯйкардагӣ папито папито салом. Дуетон ҳамин лаҳза як бор тамошо мекунед. С Новым годом, друзья все! Я вас люблю и целую!
Шляпатки tu мене на тасу. Джон, маш, мали. Джон. Faruk. Kalbosa mı koydun? Kalbosa mı koydun? Şener. Evet, 5 laf verebilirim. Koyda rüm be mi yakla? Bolomuz. Bravdi. Mantıkı sonunu görmüyorsun oku. барои тавлид шудани қисми дуюми миллионто соли нав тақрибан аниқ 100 000 сомон дар кор бувад. барои ҳамин сарпарастони муҳтарам, он нафароне ки масалан имкон доранд ки кинои хуҷанда, кинои суғда, кинои тоҷикистона дастгирӣ кунанд, мо ба дастгирии шумо ниёз дорем. албатта филми аввал чӣ хеле ки мегӯянд ҳам ту барои тамошобин меҳнат шуд, барое ки хоҳиши худи бачаҳо буд, лекин филми дуюм мо бисёр мехоҳем ки филми дуюм аз филми якум беҳтар шавад. барои ҳамин мо ниёзманди кӯмакҳои шумо ҳастем. мо тайёр ҳастем ки филми беҳтарро ба навор гирем ва манзури шумо гардонем. хуб, модоме ки мо дар бораи филми миллионто соли нав имрӯз сухан кардем, филми ҳаҷвӣ, филми масакавӣ, мавзӯи ҳаҷв дар тоҷикистон, мавзӯи ҳаҷв дар шаҳри хуҷанд бисёр мавзӯи мубрам шудааст. махсусан тӯли он солҳое ки масалан лигаи хуҷандии КВН мавҷуд буд, махсусан тӯли он солҳое ки масалан территория юмора тавлид ёфт, камеди шоу тавлид ёфт, таҷик шоу тавлид ёфт. соҳаи ҳаҷв дар тоҷикистон сол аз сол тамошобини зиёд, мухлиси зиёд пайдо карда истодааст. ин як жанри маъмул ва жанри маҳбуб аст ва гумон мекунам ки ҷавонон ҳарчи бештар ба соҳаи ҳаҷв рӯй оварда истоданд. хуб, ҳаҷв гуфтем, модоме ки ҳамаи мову шумо дар соҳаи ҳаҷв фаъолият мебарем, территория юмора дорем, биёед бигӯем ки дар оянда аз территория юмора тамошобинонро чӣ интизор аст ва ҳамчунин дар соҳаи кино. албатта аз мо мехоҳем ки бисёртар ҷавонон ба лоиҳаҳои мин телевизионӣ пайваст шаванд ва як барномаи худро ихтироъ кунанд, ба сабт гиранд. шерзод дар моҳи январ мехоҳад ки як кастинг гузаронад ки як чанд лоиҳаҳои нав, барномаи нав ба бачаҳо, духтаро таклиф намоем. алишерҷон мана стендап ҳозир дар хуҷанд консертҳо рафтода пешбарӣ кардааст бо ҳабибҷон баҳриддинов. стендап умуман ҳозир дар Россия, дар Америка бисёр жанри машҳур аст. барои ҳамин дар хуҷанд мехоҳем ки стендапироям бисёр шаванд. проектҳои нав барои чӣ вая дидам ба будущего мо чизе проектҳои нав мекунем. ҳозир мана ӯи мананда ҳамин образҳои дидостона ман бисёр образи бисёр боз мекунам. ҷамил тахирович, усмонакои тиркиш, тамшӯя боз мекунам, бо ягон милитсионера боз мекунам, доктора боз мекунам. ҳамина хиёлам якта формати известный как наша Раша войнайку, не как просто скетч, ҳамту якта ситуация нишон додан, ҳамин ки дивай образ адоне. ҳамин якта образ сериал шуда биравад. як ба як наша Раша войнаю, ҳамин даруни халқи худо мова, даруни Тоҷикистон ба. баъд вайн интернет ба вайн ҳай 1 минута ролико ҳами хелакоям сиём кунем. ҳамин плананда ҳаст бо. зӯр аз қабул. хуб, бахтиёрко чанд бор ман гуфта будам ки социальный ролик кунӣ гуфта будам. ҳамина 2020 мо нақши мондагӣ масалан оилавӣ дар бораи мақомото асосан ҷоҳои тарбияше мақсад ҳамин чизҳои гирем мо. бисёр тасмими нағз. марамат шерзод. ба фикри ман ҳозир ҳама бачаҳо чизҳои нағз гуфтанд, лекин барои ин ҳама кор шуданаш мо 6 кас ҳастем халосте. яъне ки боз мекардигу хайр режиссёр оператора мо ҳаю, лекин мо бисёр бачаҳо дар кор дорем, шогирдои бисёр дар кор. барои ҳамин моҳи январ чӣ хел ки далерико гуфтам, мо як кастинг гузаронда бачаҳои талантливый, бачаҳои нав, свежая кровь мегӯянд ку ҳамон бачаҳо мо лозим мешавад. агар шумо тамоша карди истодага бошед,
ӯ кунед ки талантам ҳаст моҳи январ канали азия тамошо карда истед аз кастинг бехабар намонед. аз кастинг бехабар намонед. сони боз як чиз мегуфти ки ман гаишнико ки мана дошта барори кор мегӯян духтуро ки мегӯян ту коллеги мо мегӯян ҳаматон ба салом ман саломи худро расондосиам ақалам салом намегӯйтон мегӯян де ҳама одамон ба ҳаматон ба салом муаллимова ҳамава ани манам техасмотрам худо ким тӯиша бевақт истаги ба фикрам ҳамаи суханҳое гуфтем ҳамаи гапҳое гуфтем ҳамаи муҳокимаҳое кардем яке ман инҷа якта чиза ёдам овардам дар оғози барнома ман шуморо муаррифӣ кардам аммо он бачаҳое ки дар инҷо иштирок надоранд мехоҳам ғоибона бори дигар номи онро гуфта бошам мирзо хуршед ҳасанов дилангез юсупов баҳромҷон валиев абдуҳамид шодиев бахтиёр баҳриддинӣ малоҳат сараева расул мухаммедов тачпрайд ташаккури зиёд ҳабибҷон баҳриддинӣ дар ногуфта намонад ки ҳабибҷон дар коррексия кардани суханҳо ё ки матн кӯмаки зиёд расониданд ва аз ҷумла манучер ҳасанов ва музаффар саидов манучер пулатов дал нам место дар сёмак ва боқии ҳамаи тамошобиноне ки моро қабул карданд ва ин филмро тамошо карданду ва бори дигар баъд аз ин намоиш миллион то соли навро тамошо мекунанд дар охир ман мехоҳам ки як сухан тамошобинони азизро бо соли нав табрик карда бошем марҳамат далелҷон соли нав муборак аломати хитоб ташаккури зиёд ва аз ин тараф соли наватон муборак бошад дӯстони азиз ба соли 2020 во мехӯрем ва аз ин ҳам бисёртар хандаю боз мекунем шӯхӣ мекунем ҳамаи шумоёнро ҳамаи тамошобинони телеканали азияро бо соли нави мелодӣ табрик мекунам ба шумо бурдбориҳо сиҳат саломатӣ орзумандем агар дар ҳамин соли 2019 шумо ба ягон шӯхиҳои территорияи юмора хафа шудагӣ бошед дилатон ягон ҷош ранҷидагӣ бошад агар хафа нашаведон мо танҳо барои хурсандии шумо баромад мекунем мо ягон киса хафа кардан намехоҳем саломат бошедон то бозӣ дар соли 2020 кинои ҳозир тамошо мекардед ёдтон бу миллион ташаккури зиёд дар ҷанбасти барнома ба ҳамаи шумо бурдборӣ хонаободӣ сари баланд хушбахтиву лабҳои пур аз ханда таманно мекунем инак филми миллион то соли нав манзури шумо